ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси гуфт ки ба ӯ саҳнаи муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев маълум аст. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. мо саҳна дорем, аниқтараш ду саҳна дорем ва ман дар ҳар дуяш розигии худро додум. бисёри одамон аз ман мепурсанд ки оё ҳамин сол ин муҳориба баргузор мегардад ё не? ҷавоби ман бале, 100%. каме дигар монд. ба наздикӣ онҳо ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. ҳамаи ин овозаҳо оиди осеби ман намедонам ки аз куҷо пайдо шуданд. ин чиз хандаовар аст. аввал ин чиз ҷолиб буд, лекин акнун касоне ки ин овозаҳоро бароварданд ба монанди беақлоянд. мо саҳнаи муҳорибаро дорем ва ҳар дуямон розигии худро додем. чанд муддат пеш мо розигии худро додем. ҳозир ман интизори шартномаем. ин муҳориба дар давоми 2 ё дери дер дар давоми 4 моҳ баргузор мегардад. ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки онҳо кадом саҳнаро интихоб мекунанд. ҳозир шартнома имзо шудагӣ нест, лекин ман дар ҳар дуи ин саҳнаҳо розигии худро додум, гуфтааст Дуплеси. ҳамчунин Дуплеси гуфт ки агар Чимаев ба муҳориба баромада натавонад, пас ӯ зидди ҳама рақиб омода аст. ман барои муҳориба зидди Ҳамзат омода нашуда истодам. ман барои аз худам зӯртар шудан омода шуда истодам. барои ҳамин агар ки ҳатто ӯ аз муҳориба даст кашад, UFC доимо ҷангварони эҳтиётӣ доранд ва ман барои муҳориба зидди касе ки набошад тайёрум, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, акнун интизори анонси расмӣ аз ҷониби UFC мешавем ва умедвор мешавем ки ин муҳориба ҳар чӣ зудтар баргузор мегардад. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган гуфт ки калиди асосии муваффақияти дастаи Ҳабиб Нурмагомедов дар чист? ҳабиб тамринҳои бениҳоят вазнин мегузаронид. ин яке аз сабабҳоест ки барои чӣ ӯ чунин тобоварии олиҷаноб дошт. интизоми онҳо аз дигарон фарқи калон мекунад. онҳо духтарбозӣ, телефонбозӣ, бозиҳои компютерӣ ё ягон гуна корҳои беҳуда намекунанд. онҳо танҳо тамрин мекунанд. хӯрок, худбарқароркунӣ ва тамрин. ту дар ҳақиқат чемпион шудан мехоҳӣ? ана чӣ гуна ту бояд ки кор кунӣ? маҳз барои ҳамин Ислам Махачев чунин ҷангвари сахт аст. маҳз барои ҳамин Ҳабиб Нурмагомедов чунин ҷангвари сахт аст. ин шахсон намунаи интизоми ҳақиқиянд, гуфтааст Роган. дӯстон, ба фикри худи шумо муваффақ будани дастаи Ҳабиб Нурмагомедов дар чист? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. расман варзигари тоҷик ҷангвари вазни 66 кг UFC Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро дар Озарбойҷон рӯзи 21 июн мегузаронад. оиди ин чиз худи варзигар дар саҳифаи иҷтимоии худ хабар дода чунин суханҳо навишт. изгоҳи навбати Озарбойҷон Баку иншааллоҳ. дар Озарбойҷон вомехӯрем иншааллоҳ, навиштааст Наимов. хотиррасон мекунем ки рӯзи 21 июн дар Озарбойҷон аввалин турнири UFC баргузор мегардад ки ин турнир барои Озарбойҷон турнири таърихӣ хоҳад шуд ва чӣ гуна ки мебинем дар ин турнир Муҳаммад Наимов баромад хоҳад кард. айни замон рақиби Муҳаммад маълум нест, лекин ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. ногуфта намонад ки Наимов дар UFC аллакай 5 муҳориба гузаронидааст, 4 ғалаба ва 1 бохт дорад ва акнун 6 муҳорибаи худро дар беҳтарин ташкилоти ҷаҳон рӯзи 21 июн мегузаронад. мо бошем интизори номи рақиби ӯ мешавем. аба худи Наимов бошад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.